Бози 50 таракана биёрам дар студия партам таракан пешкӣ накардам чӣ кор мекунӣ? Ахмақ. Дар хонат мезанӣ, пага гудакот калон мешавад, мебинам мегӯ таи маймун. Гонка дар кроват. Мақсади бозӣ ҳамин ки кадом гудаке ки ай тарса бисёртар вағас мекунад, ҳамон бурдагие. Да что ты, черт побери, такое несешь? Бардор омада, салом алейкум, хуш омадем ба канали Исм Шарипов ва бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Дар видеои имрӯза тамошо мекунем ва гап мезанем дар бораи як чанд сериёнаваниёе ки ғайриоддиянд. Чӣ хеле ки мо шумо медонем сериёнаванӣ мешавад, спортивӣ мешавад, ягон чиз дига мешавад, мисол қаламфирхӯрак, тортанак. Тортанахӯрак нестан. Ну в общем хеле сериёнаваниёи ҳар гуна мешавад. Дар ин видео сериёнаваниёеро мебинем ки мумкин ки надида бошен ва нашнавида бошен. Ягонташа случайно возможно, но ма бовар надорам. В общем хеле тамошо мекунед, хатон мефаҳмем ки дидаин ё ин ки не. Ва бардор ссылка ки дар комментария видео закрепит кардагӣ, агар ки шумо бутонед угадат карда кадом ҷанговар ё ин ки бозингар ғолиб мешавад, шумо метавонед дар бурди ӯ сум кор кунед. Ссылка дар комментария закрепит кардагӣ якум комментария. Ва фаромӯш накунед барои бонус ба даст овардан, агар якум бор регистратсия карда бошен, метавонед ки ба промокоди канал бонус ба даст биёред. Ҳама информация дар комментария закрепит кардагӣ якум комментария. Дар сериёнаваниё англичано ба фикрам мешава ҳисоб кунем ки ҷои якум мондан. Ҳаминварам қадарашон бугу ки биё дар ягон чи мусобиқа мекунем. Фарқ надорад ки дар чи ай мусобиқа. Ин мусобиқаро бо шумо бинем бародаро. Экстремальный утук кардан. Бояд нем положение беси утук кунӣ. Бародаро дар ин видео бозиё смисл наковен ё смисл надорад. Смисл агар ба микроскоп буковен намеояд. Дар Амрико дар штати Мичиган ҳар сол ҳамин хел сериёнаванӣ ҳастад дар матрасҳои надувное. Чӣ гап не ки ҳамин хел мешавад ки 1500 одаме ки дар ҳамин бозӣ иштирок мекунанд шамол ва аллақати тарафи Канада ҳамаша мепартояд. Албатта ки ай ҳолат як ябура 1500 одам пограничникои Канада уед мекунанд ва запретит мекунанд ҳамин бозиро. Агар ки шумо натонистен дар олимпиадаҳои оддӣ иштирок кунед, метавонед дар олимпиадаи инами қишлоқ иштирок кунед ки дар инҷа правила учиш осонтарак аст. Бояд ки дар дуруни оби ҷазир бипарӣ, лоилуқова. ва бо ҳастаи ҳамин хел сериёнаванӣ зинда мондан, гузаштан монеаҳоро ва зинда мондан. Бале дар инҷа мемонад зинда ягон кас намебарад, не ки бетравма намешавад. Шумо як бор условияро бинед. Бародаро ман фикр мекунам касе ки дар Россия ҳаст медонад ки крапива чи ай. Як оригинали конкурси английский дига хӯрдани крапив. Барои чи? Намешад чалха бихӯрем, қоқоқ бихӯрем. Ба фикр ми қоқоқ надорам. Ман намедонам кач ман Англияда набудам брату. Ай бозӣ боша бародаро шахбокс, яъне ки якҷоя кардани омехта кардани шахмат бо бокс. Ду тарз қади шумо метавонед ки бурд кунед. Ё ин ки противникта ба бокс ба нокаут роӣ мекунӣ, ё ин ки корол ша дар шахмат. Яъне ки ё ки умд қатӣ мезаниш, ё ки силат қатӣ. Силаи шумо ҳамин дар инҷа ҳаст? Изо каше, изо. Силату бояд дар инҷа боша. Чӣ фикр дорем дар бораи мусобиқаи хӯрдани чӣ хела ки боли удобни тарак бигем? Тухмҳои буқа. Дар Амрико ин конкурс хеле машҳур аст. Ин гуна конкурса албатта ки японсо метавонанд придумат кунанд. Шарти конкурс ҳамин ки бояд ки чанд қа метавонӣ тез чизои духтароро ҳуй кунӣ. Прасои духтароне фотомоделоро. Ки ба фикраш дар ҳамхели бозӣ ҷои якума мегирад. Дар комментария бинависед кумая бор бинам. Дидагием хоккея. Дидагиен ягон намуд бозӣ дар дуруни ова. Дидагиен хоккее ки дар дуруни ов баргузор мегардад. Ман фикр мекунам надидем. Не ки ин вуҷуд дорад. Ба фикрам пешакӣ тайёр дидагиям ки мабудо агар зимистон ай байн брава. Ай чӣ гуна сериёнавания бародаро одам против асп? Ба фикри шумо кадомаш бурд мекунад? Ҳеҷ хеса бошад. Албатта ки асп. Ане ки дар инҷа одам пешпешаку. Короче ма ҳеҷ нафаҳмидам. Чӣ хеле ки медонем дар вақти мо дуэл ба корт вообще мумкин нест, барое ки мегам ку корча хун металба, яъне ки опаснее. Ва ҳамхел ҳушёрое ҳастае ки дуэл придумат кардан ба турбаҳои халан чӯбӣ мекарден, не картонӣ. Дидаги бародаро ҳамхеле ки мисол на вақти обозӣ сар кардантон ё ки намедонин па ошибка ҳамхел шидагие ки ба шикам рост дар болои ов задагиен ва медонед дардаш чӣ хеле мисли ки дар бетон зада бошӣ. Метавонам шуморо хирсан кунам. Агар ҳамин тавоноиро дошта бошен, шикамтон пресс бошад, метавонед ки дар ин сериёнаванӣ иштирок кунед. Шарти ҳамин ки бояд ки ҳамхел шикам қатӣ
чалапас бизани дар болои об. агар ки дар вақти кӯдакит успед накардӣ бозиҳои кӯдаконаро кунӣ, зиқ наша. ҳаст бозии баҷошавак барои одамои калон ки дар паркҳои калон баргузор мегардад. ба фикрам ки одами ҳамин бозиро придумад кардагия хеле фанати Гарри Поттер будаям. Не ки ранги филми Гарри Поттер натонистанд маҷбур кунанд уговорит кунанд на ба зорӣ, на ба зӯрӣ, на ба зар, ба ягон чи розӣ кардан натонистанд ҷорубошона ки парвоз кунанд. яъне ки ҳамроҳи ҷорубошон медаванд бозӣ мекунанд. фоида аи ҷорубо дар чия ман намефаҳмам бародаро. абсурдии бозӣ дар ан намеяд. бале дегин бародаро сериёнаваниёрия ки аспо ба болои мониҳо мепаранд, ҳастае ки саго мепаранд, ну наканист ҳастае ки одамо мепаранд. Не ки ман медонам ки шумо надидени хеле сериёнаваниро ки заргӯшо бупаранд. хеле видео сериёнавани аст бародаро. одамое ки риши хишона дӯст медоранд барои ҳам конкурс ташкил шудагия ки дар инҷа во метавонанд чӣ намуд, чӣ шакли, чӣ фигурае ки мехоҳанд ба ҳамун шакл риши хишона нишон буданд. бо Англия бо ҳамаи бозиҳои ғайриоддиш ҳар сол ӯ аз тепа сир яъне ки панире ки гирдай ҷар мекунанд айпич медаванд ҳама каса ки ҳама ё бояд ки ҳамун як сира дайро кунанд бихапанд. ба хотире ки скорости и кусоки панир 110 км дар соата метавона бигира ё ягон шанс надоранд ки ӯро бихапанд. ё ин ки як ҳолате ки хита кулула мекунӣ самбақаворӣ ҷар мешаядимаш. яъне ки чӣ хеле фаҳмидан шанси ӯро қапидан хела ва хела кама, не ки шанс ҳастае ки бишкани ягон ҷота. ва албатта ҳарсола одамо баъди конкурс бо ҳар ҷои баданашон шикастагӣ ба больница мераванд. конкурс бо давом ёфтааст ва чӣ хеле ки мебинед дар ин сурат дар ҳамин хечи бо победител ҳаст. ман чӣ хеле гуфтам ба фикр меам хеле приёми гуфтагӣ мара кардагия ранги самбақақ чаҷар кардагия. баъзи бисёриё дар интерес нишавад ки одаме ки ғолиб мебуроя ба фикрам ягон призи зур мегира ки и стоит. не бародаро ҳамун сире ки панире ки ҳуй метан ҷар мекунанд бурдагӣ соҳиби ҳам мешавад. поли наёб шид. шумо хеле дӯст медоред ки гитара бинавозед, не ки ранги мавори наметонед. шумо метавонед вообще ба ҳамин натавонистантон дар конкурси гитарнавозӣ иштирок кунед. чӣ хеле наметонед метавонед дар конкурс иштирок кунед. вообще тонистантон дар корам нест, гитарам дар кор нест. чӣ хеле конкурси гитара мешавад тагда. просто ҳам хеле тасаввур кунед гитар дахтону бинавозед. тамом. А что, так можно было, что ли? в чём заключается тогда қинии бозӣ? чӣ хеле определит мекунанд ки зур навохт? ванна барои чия? чӣ хеле барои чия? барои мисол сар баданта шустан. и барои мо шумо барои бародаро. а барои и одамо барои лодка сохтан ва дар мусобиқа иштирок кардан. ҳар сола одамо иштирок мекунанд дар ҳамин намуд конкурс ки шарти бозӣ ҳамин гуна бояд ҳамсарта яъне ки занта гӯш куниву ба ҳар гуна монеаҳо бигзарӣ. дар инҷа хеле бурд мекунад ҳамун одаме ки занаш хароб аст. ва мегӯянд ки хеле бозӣ без травма намешавад. албатта хеле зан 150 кило бошад чӣ хеле травма намешавад. давидани ҳам ҳуҷ кардан навҷа тамом травма скори помощ занг мезанад. чӣ хеле ки шумо дезем оз фикр кардан ки дар инҷа ягон чемпионати сумуай чумуай короче хеле чизай ва кӯдакоро овардестиян намедонам барои суратгирӣ ягон чи не бардор инҷа чемпионат ҳамине ки кӯдакоро напротив якдигаришон меқапанд, яъне ки кӯдакҳо хичон иштирок кардастанд дар ҳамин чемпионат. яъне ки ин барсои сумо кӯдакҳоро метарсонанд. мақсади бозӣ ҳамине ки кадом кӯдаке ки ай тарса бисёртар вағас мекунад ҳамун бурдагия. Да что ты, черт побери, такое несешь? гонка да асп, да хар, қашқалдоқ, мотоцикл, мошин намешавад. давай гонка да газонокосилка. чӣ коро одамо придумад намекунанд ки ҳамин лиш ба техникара ба назначени худаш истифода набарем да. охи газонокосилка барои газон касид кардан ахмақ. чемпионат бародаро да бозии камин ножница бумага ва и кор ҷиддие бародаро рингай реферай. агар ки шумо бародаро намутона ҳар гуна карда агар ки шумо намутона ҳар гуна карда бутонед ҳастае ки одамое ки шуморо ҷанг мекунанд барои кортон хита ранги маймун кардагӣ гуфта ҳарчи мегӯянд мазоқтон мекунанд метавонед ки спокойно бигӯед ки ма и талант таймада короче ҳаст бародаро ҳамин хел сериёнаванӣ ба намуди хита безеб кардан.
касе ки хча безе бад кна аму метона ки чемпион шавад. Чемпион па чӣ? Чемпион ба рожотовутӣ меган чӣ меган? Прикинь те бародаро ҳам хеле да чемпион меша ба партрета мегиран да хонат мезани пага гудакот калон меша мебина мего тай маймун. Оличара вақте ки мехӯри донаша пуф мекунӣ. Я хелора мумкин ки бигам ки дар ҳар ҷо туф накунем. То есть туфа ки пуфа накунем донаора дар як ҷо ҷамъ кунем барем партоя. Дар Америка боша бародаро ин намуди спорт аст. Так что агар ки дар ягон ҷо донаи оличара пуф кардӣ, ягон кас ягон гапот гуфт, спокойно метонӣ бигӯ ки ман американский спортсменам ба пуф кардани донаи олича. Ҳамин хеле сериҳномани бародаро гузаронда мешавад ҳар сола касе ки донаи оличара дур пуф мекунад. дар Китай ҳам боша бародаро ғайриоддӣ ҳамин хеле сериёнаваниҳо ҳастанд. Шарти бозӣ ҳамин ки дар одам чанд қадар мумкин аст ҳамон қадар бояд занбур бисёр бичаспа. Дариҷа хитон фаҳмиден ба дона ҳисоб кардан қин аст, яъне ки тарозуи вазн қатъӣ ҳисоб мекунанд. Албатта ки ин бозӣ бехатар нест. Дариҷа боша бародаро пешкунак ки тараканоа, яъне ки ҳар як таракани ки дар ҳамин бозӣ иштирок мекунад ставка карда мешавад. Ставкаҳои хеле ҷиддӣ, хеле калон. Тараканбозӣ тасаввур кунед шумо. Ай хеле тамошобино бумора мега дига кор надорем. Ҳозир 50 таракан биёрам дар студия партам таракан пешкунак кунам, чӣ кор мекунӣ ба? Кстати, блин, идея. Гонкаи оддии мошино уже одамода хай гонка дидагие мега, мисол у хатиқати одаморо ҷалб намекунад. Ҳамин хотир придумат кардагиян гонка дар крават бо дар ҳолате ки дар дурнуш одам ховад ва дариҷа ягон матор патор мумкин нест, бояд ки даст қатира бидавонӣ. Ма боварӣ дорам ки ҳаст одаме ки дар лапотка чӣ хеле нами сурата дидесен ҳама хеле лижа кардагӣ боша. Ёфт мешавад палубому. Агар кам хеле карден бо ягон бор дига ягон кас мазоқтон кард ки санка надорен, метонен спокойно бигӯен ин намуди сериёнавание, ҳама хеле сериёнавани вуҷуд дора вообще-то. Ма барои ҳамун мусобиқа тайёрӣ дидестам бигӯен. Ҳеҷ кам мазоқта намекунам. Бихирем гардем. Ҳама дар хай бародаро фикрҳои худтона дар комментария чӣ кор мекунем бикунем бародаро. Обод бошен то видеоҳои оянда.